салом дӯстони азиз, барои шумо пешниҳод менамоям тарзи тайёр кардани нони туркиро. барои мо дар кор аст 1 стакан шири гарм, 1 стакан оби гарм, намак ва дрожжа ҳамроҳ мекунем. 3 қошиқи дигар равған ҳамроҳ мекунем. орд ҳамроҳ мекунем. хамирро тайёр мекунем. бояд хамири мо сахт набошад, мулоимтар бошад. дӯстони азиз, то охири видео бо ман бошед.